ассалому алайкум тамошобинони арҷманд. нашри навбатии барномаи милитсия хабар медиҳад ро аз фаъолияти милитсияи суғд манзури шумо менамоем. таи рӯзҳои охир дар минтақаи суғд ҷиноятҳои изтиробангезро милитсия ба қайд гирифта барои таъмини адолати ҳуқуқӣ афроди дар ҷиноятҳои вазнин ва махсусан вазнин гумонбарро ба мисли одамкушӣ, қасдан расондани зарари вазнин ба саломатӣ, дуздӣ ва дигар намуд ҷиноятҳо боздошт намуд. ҳамчунин оиди самтҳои дигари фаъолияти милитсияи суғд имрӯз дар барнома тамошо кунед. боздошти писарбачаи 17-сола дар куштори ҳамсоли худ. дар Хуҷанд марди рӯзгордида ҷавони 36-соларо ба ҳалокат расонид. дуздон дастгир шуданд. коргузории милитсияи Панҷакен дар самти ошкор намудани ҷинояти дуздӣ. ба тафсилоти гузоришҳои барнома таваҷҷӯҳ кунед. дар шаҳри Хуҷанд мақомоти милитсия Ислом Исломови 62-соларо барои қасдан расондани зарари вазнин ба саломатӣ бо оқибати марг дастгир намуд. гумонбаршуда сокини ноҳияи Бобоҷон Ғафуров аст, ки бо истифода аз корд ҷавонмарди 36-сола сокини деҳаи Росровути ноҳияи Деваштиҷро захмӣ менамояд. аз ҷароҳати гирифта ҷаврида дар роҳ ба беморхона ба ҳалокат расид. дар шӯъбаи вазорати корҳои дохилии шаҳри Хуҷанд содир гардидани ҷинояти махсусан вазнин ба муқобили ҳаёту саломатӣ ба қайд гирифта шуд. милитсия ҷароҳат расонидан бо истифода аз олоти тезу буранда, ки оқибати марги инсон гаштааст, ба шаҳрванд Исломов Исломхоҷа Авлиёевич соли таваллудаш 1958 сокини ҷамоати деҳоти Ҳайдар Усмонови ноҳияи Бобоҷон Ғафуров нисбат медиҳад. ин ҳодисаи хунин санаи 5 апрел тахминан соатҳои 18 дар назди бинои меҳмонхонаи Эҳсон, аниқтараш дар таваққуфгоҳи ҳамин меҳмонхона ба вуқӯъ пайваст. гумонбаршуда Исломов посбони таваққуфгоҳ аст, ки ҳангоми навбатдорӣ бо шаҳрванд Сатторов Пайрав Абдуғаниевич соли таваллудаш 1984 истиқоматкунандаи деҳаи Росровути ноҳияи Деваштиҷ муноқиша карда бо корди хоҷагӣ ба қафаси синаи охирон зарбаи ҳалокатовар задааст. дар натиҷаи бардошти ҷароҳат ҷаврида ҳангоми дастрас намудан ба беморхона ба ҳалокат расид. тавре тафтишот иттилоъ медиҳад, гумонбаршуда пештар 3 маротиба барои авбошӣ бо моддаи 237 ва 1 маротиба барои қасдан расондани зарари миёна ба саломатӣ бо моддаи 111 кодекси ҷиноятӣ суд шудааст, ки ду ҳолати он бо предмети ба сифати силоҳ истифодашаванда содир шуданд. ҳангоми содир намудани ҷинояти навбатӣ дар ҳолати мастӣ қарор дошта, тибқи нишондоди шоҳидони ҳодиса, пас аз баҳси начандон тӯлонӣ ҷаҳлу ситез карда корди хоҷагиро ба сифати предмети таъсиррасонанда истифода намуда, падари 4 фарзандро, ки дар бозори Панҷшанбе шаҳри Хуҷанд фаъолияти сабзавоту мевафурӯшӣ дошт, ба ҳалокат расонид. дар ҷинояти мазкур нисбати Исломов Исломхоҷа Авлиёевич, ки бо моддаи 110 қисми 3 банди в кодекси ҷиноятии ҷумҳури Tojikiston парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шудааст, маҳз олоти корди хоҷагии дасташ пластмассин ранги сиёҳ, ки айни онро дошта истодам, истифода бурдааст. феълан аз рӯи ҳодиса бо моддаи 110 қисми 3 кодекси ҷиноятӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шуда, нисбати гумонбаршуда чораи пешгирӣ дар намуди ҳабс татбиқ шудааст. марги маҷбурии хонандаи синфи 11 ноболиғи 17-сола далели дигари ҷиноятӣ аст, ки аз содиршавии он мақомоти милитсияи ноҳияи Бобоҷон Ғафуров хабар медиҳад. ин ҷинояти нигаронкунанда дар ҳудуди ҷамоати деҳоти Ҳайдар Усмонови ҳамин ноҳия шоми 2 апрел ба қайд гирифта шуда, худи ҳамон рӯз боизи гарм ошкор ва гумонбари ҷинояти махсусан вазнин дастгир шудааст, ки ӯ низ хонандаи мактаб аст. иштирокчиёни ҳодиса гумонбаршуда ва ҷабрдида ба ҳам шиносоӣ дошта, баҳси пулӣ онҳоро рақиб кардааст. ҳаракатҳои қасдона чун харидори олоти тез, корди киссагӣ ва истифодаи он аз омодагии пешакии гумонбаршуда дарак медиҳад. ҷузъиёти ҳодисаро дар барномаи мо пайгирӣ кунед. барномаро идома медиҳем. мақомоти милитсияи шаҳри Панҷакен дар доираи чорабиниҳои оперативии ҷустуҷӯӣ ба чапдастии дуздон нуқта гузошт. гузориши навбатӣ фаъолияти милитсияи Панҷакенро дар ошкорсозии дуздӣ инъикос менамояд. дуздии ҷавоҳироти тиллоӣ бо арзиши зиёда аз 170 000 сомонӣ ва 5 000 сомонӣ пули нақд аз нуқтаи савдои соҳибкор Шаҳло Раҳимова истиқоматкунандаи шаҳри Панҷакент воқеъ дар бозори гулистони ҳамин шаҳр ҷиноятест, ки 2 феврали соли ҷорӣ содир шуд.
мақомоти милитсияи шаҳри Панҷакент бо доир намудани маҷмӯи чорабиниҳои оперативии ҷустуҷӯӣ кирдори ба ҷомеа хавфноки 3 нафар зани дар ин дуздӣ гумонбарро бепарда сохта шаҳрвандон Муҳиддинова Саидподшоҳ Қамаровна соли таваллудаш 1972, Муҳиддинова Фаришта Қамаровна соли таваллудаш 1977 ва Зиёдуллозода Марҳабо Исматулло соли таваллудаш 1999 истиқоматкунандагони ҷамоати деҳоти ҳисори шаҳри Ҳисорро боздошт намуд. Гумонбаршудаҳо узви як хонавода, модару духтар ва хоҳар мебошанд, ки ҳар се бевазананд ва бо маслиҳати пешакӣ маҳз барои тасарруфи молу ашё дар бозорҳо ва нуқтаҳои савдо ба шаҳри Панҷакент омаданд. тавре тафтишот маълумот медиҳад, Саидподшоҳ Муҳиддинова 5 маротиба ва хоҳари ӯ Фаришта 1 маротиба барои дуздӣ суд шуданд. ин иттифоқи сегона рӯзона ба нуқтаи савдо воқеъ дар хиёбони рӯдакии шаҳри Панҷакент ҳудуди бозори Гулистон ворид гашта, дар ҳамдастӣ ва мусоидати якдигар аз дукони либосфурӯшӣ либосворӣ тасарруф карда, ҳаракатҳои ҷиноятии худро идома дода, дар нуқтаи савдои ҷавоҳиротфурӯшӣ аз зери пештоқи савдо ҳамён дар дохилаш 5000 сомони пули нақд ва бо арзиши 174170 сомонӣ маснуоти тиллоӣ ва нуқрагӣ доштаро тасарруф карданд. бо ба даст овардани даромади муфт гумонбаршудаҳо фавран ҷои ҳодисаро тарк намуда ба шаҳри Душанбе мераванд. баъди ба қайдгирии дуздӣ ба миқдори махсусан калон бо гузашти 1 моҳ аз рӯзи ҳодиса кормандони милитсия ҷиноятро ошкор ва гумонбаронро дастгир, далелҳои шайъӣ қисман рӯёнида шудааст. аз рӯи ҳодиса бо моддаи 244 қисми 4 кодекси ҷиноятӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз, гумонбаршудаҳо дар ҳабси пешакӣ қарор доранд. дар ин бахши барнома вобаста ба самти фаъолияти бозрасии давлатии автомобилӣ маълумот гиред. агарчи кормандони бозрасии давлатии автомобилӣ кӯшиш доранд то ҳодисаҳои роҳу нақлиётиро пешгирӣ намоянд, аммо ҳамоно риоя нагаштани қоидаҳои бехатарии ҳаракати роҳ аз ҷониби иштирокчиёни ҳаракати роҳ ҷой дорад, ки барои рух додани садама мусоидат мекунад. вазъи интизоми пиёдагардон дар назди дорухонаи марказии шаҳри Хуҷанд воқеъ дар кӯчаи Исмоили Сомонӣ ҳудуди бозори марказии Панҷшанбе ва мавзеи сомонбозори Шоҳроҳи Хуҷанд Ғафуров ба ҳадде ташвишовар аст, ки метавонад ҳар лаҳза ҳолати садамавиро ба вуҷуд биёрад. ин дар ҳолест, ки дар минтақаи мазкур гузаргоҳҳои бехавфи зеризаминӣ мавриди истифода қарор дода шуда, кормандони бозрасии давлатии автомобилӣ дар байни пиёдагардон ҳамарӯза корҳои фаҳмондадиҳӣ мегузаронанд. тибқи далелҳои мушоҳидашаванда, аксарияти пиёдагардон аз гузаргоҳҳои зеризаминӣ истифода набурда, бо роҳи асосӣ раво мекунанд ва аз пеши воситаи нақлиёти ҳаракаткарда истода давида мегузаранд. ҳатто шахсони калонсолу рӯзгордида бо ҳамроҳии фарзандони хурдсолии худ ҳаёту саломатиашонро ба зери хатар гузошта, роҳи нақлиётгардро аз ҷойҳои муқаррарнашуда убур мекунанд. ҳамватанони азиз, иштирокчиёни ҳаракати роҳ, аз шамаи шумо эҳтиромона хоҳиш карда мешавад, ки танҳо дар доираи талаботи қоидаҳои ҳаракати роҳ амал намоянд. хеле ки худатон ҳозир аз наварҳо дида истодаед, гарчанде ки дар шаҳри Хуҷанд барои бемаъноният гузаштани пиёдагардон аз кӯчаҳои асосии шаҳр якчанд гузаргоҳҳои зеризаминии замонавӣ кушода шуда, дар ҳолати дуруст ҳам онро кор кананд. шаҳрвандони мо дидаву дониста аз он қитъаҳои минтақаи роҳ, ки барои гузаштани ҳаракати пиёдагардон умуман мувофиқи талаботи қоидаи ҳаракати роҳ иҷозат дода намешавад, гузашта бо ин рафтори худ ҳам кори мо кормандони бозрасии давлатии автомобилӣ ва ҳам маданияти шаҳрдориамро паст мекунанд. пиёдагардон, ки яке аз иштирокчиёни фаъоли ҳаракати роҳ маҳсуб меёбанд, одат доранд, ки ба талаботи қоидаҳои ҳаракат дар роҳ риоя намоянд. онҳо бояд донанд, ки мувофиқи талаботи моддаи 340 қисми 1 кодекси иққовайронкунии маъмурии ҷумҳурии Тоҷикистон барои қоидаҳои ҳаракат дар роҳро вайрон кардани пиёдагардон ё аз ҷойҳои муқаррарнашудаи роҳ гузаштан, огоҳӣ ва ё ба андозаи 8 нишондиҳанда барои ҳисобвор, яъне ба андозаи 7 сомонию 25 дирам ҷарима таъин карда мешавад. чуноне аз наварҳо мебинед, нобаста аз сину сол хурду бузург ба чунин қоидавайронкуниҳо роҳ медиҳанд. яке аз ҳолатҳое ки имрӯз бозрасии давлатии автомобилиро ба ташвиш овардааст, ин қоидавайронкуниҳо аз тарафи пиёдагардон мебошад. новобаста аз он ки кормандони бозрасии давлатии автомобилӣ баҳри таъмини бехатарии ҳаракат, пешгирии садамаҳои нақлиётӣ ҳамарӯза дар назди бозорҳо, марказҳои савдо хизматбарӣ менамоянд. боз мушоҳидаҳо нишон медиҳад, ки баъзе аз шаҳрвандон ба қоидаҳои ҳаракатиро риоя накарда, роҳро аз ҷойҳои муайян карда нашуда мегузаранд. ташвишовар аз он аст, ки бисёре аз ин шахсони калонсол, рӯзгордида ва ё модарони кӯдак бардаст мебошанд, ҳолон ки онҳо бояд намунаи ибрати дигарон бошанд.
дар ҳудуди бозорҳои Сомон ва Атоши шоҳрои Хуҷанд Ғафуров бошад, таваққуфи ғайриқонунӣ ва дар қатори дуюм нигоҳ доштани воситаҳои нақлиёт аз ҷониби ронандагон ва ҳам интизоми пасти пиёдагардон боиси нигаронӣ аст. Агарчи маъмурияти бозори Сомон барои воситаҳои нақлиёт шароити таваққуф фароҳам овардааст, шумораи ками ронандагон аз он истифода мебаранд. Хуб мешуд, ки ақаллан соҳибони мағозаву марказҳои савдо воситаи нақлиёташонро дар ин таваққуфгоҳ ворид намоянд, на ин ки дар қади роҳи нақлиётгард ва ё рӯбарӯи мағозашон гузоранд. Дар чунин ҳолат вақте шаҳрвандони мошинсавор аз ин дуконҳо дидан намуда чизе харидорӣ кардан мехоҳанд, барои сарфаи 1 ё 2 дақиқаи вақти худ хоҳу нохоҳ воситаи нақлиёташонро дар қатори дуюм ва ҳатто сеюм нигоҳ дошта тамбашавиро ба вуҷуд меоранд. Бояд дар хотир дошт, ки ҳар як беэътиноӣ алоқаманд ба қоидаҳои ҳаракати роҳ хавф ба ҳаёту саломатӣ дошта метавонад. Он нафароне, ки вақти худро сарфа карда ништа меъёри пиёдагардиро риоя намекунанд, пеш аз ҳама ҳаёту саломатии худро дар хатар мегузоранд. рӯзи 10 апрел рӯзи таъсисёбии қушунҳои дохилии мақомоти корҳои дохилӣ аст. Ба муносибати ин санаи таърихӣ дар қисми низомии 3501 раёсати қушунҳои дохилии вазорати корҳои дохилӣ воқеъ дар шаҳри Хуҷанд чорабинии тантанавии ҳарби низомӣ баргузор гашт. Дар ҷамомади идона сардори раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Суғд генерал-майёри милитсия Навҷувонов Абдулло Шамбиевич ва муовини раиси вилояти Суғд Баҳодурзода Баҳоваддин иштирок доштанд. Абдулло Навҷувонов ва Баҳоваддин Баҳодурзода сарбозону афсарони қисми низомиро таҳният ва зимни маърузаи табрикотӣ мавқеи намоёни қушунҳои дохилиро ҳамчун ҷузъи артиш, ки 27 сол ин ҷониб ҷавононро дар рӯҳияи ватандӯстӣ тарбия намуда бо хизматҳои шабонарӯзӣ дар таъмини тартиботи ҷамъиятӣ, ҳифзи моликият ва манфиатҳои давлативу ҷамъиятӣ сам мегузоранд, таъкид карданд. Қушунҳои дохилии вазорати корҳои дохилӣ 10 апрели соли 1993 таъсис ёфта, сипарӣ бо эътимод, такягоҳу муҳофиз ва ҳамқадаму ҳамсоли истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон мебошад. Давоми 27 соли фаъолият афсарону сарбозони қушунҳои дохилии вазорати корҳои дохилӣ вазифаи муқаддаси худро дар ҳифзи марзу буми аҷдодӣ содиқона ва сарбаландона иҷро намуданд. ҳайати шахсии доимӣ ва тағйирёбандаи ин қисми низомӣ артиши Тоҷикистонро мукаммал намуда дар баробари дигар низомиён баҳри сулҳу оромӣ ва тинҷиву осоиштагии сарзамин садоқатмандона хизмат менамоянд. дар раванди ҷамомади тантанавӣ як қатор афсарону хизматчиёни қисми низомӣ соҳиби рутбаҳои навбатӣ гардиданд. баъдан сарбозони қисми низомӣ машқҳои тактикӣ аз қабили муҳорибаи танбатан ва усулҳои худмуҳофизатиро дар саҳнаҳои шартӣ намоиш доданд. дар идома ҳайати меҳмонон бо сарбозон мулоқоти озод намуда ҷасорату диловарии ҷавонони ватандӯстро, ки хизмати ҳарбиро ихтиёр намуданд, васф карданд. зеро хизмати ҳарбӣ нишонаи ватандӯстӣ буда сарбаландии ҳар ҷавон аст. ба барнома ҳусни анҷом бахшида ба ҳар яки шумо тамошобини арҷманд риояи қонунро тавсия медиҳем, зеро рафтори қонунӣ ҳамеша боиси сарбаландӣ аст. бо милитсия ҳамкорӣ намоед. то дидори навбатӣ, хайр.